ворид карда шуд. Рӯйхати сабабҳои аз кор озод намудан. Шумо як рӯз ҳуқуқ надоред ки беҳуҷҷат бигардед. Нақшаи даъват ба хизмат ба анҷом расид. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Дар видео ҳатман лайк гузоред, бо диққат тамошо кунед. Нафарҳое ки мехоҳед донистанд аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебарад бинависонед, проверкаи депорт мекунанд. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин қонуни наверо имзо кард, ки аз кор рондани муҳоҷиронро осон мекунад. Президенти Федератсияи Русия, ки асосҳои барои қатъи шартномаи меҳнатӣ бо кормандони хориҷӣ васеъ менамояд, дар ин мавзӯъ қонун имзо кард. Тибқи тағйироти нави ба Кодекси меҳнати Федератсияи Русия ворид шуда, яъне ки дар Кодекси меҳнати Федератсияи Русия навгониҳои нав ворид карда шуд. Рӯйхати сабабҳои аз кор озод намудан ба ҳолатҳое пурра карда шудааст, ки корфармо вазифадор аст. Шумораи коргарони хориҷиро мутобиқи санадҳои меъёри ҳуқуқии субъекти Федератсияи Русия, ки тибқи қонунгузории федералӣ қабул шудаанд, кам намояд. Инчунин маъно дорад, ки агар ин ё вилояти Русия ба кор гирифтани муҳоҷирони меҳнатиро дар соҳаи мушаххас манъ намояд, корфармо вазифадор мешавад, ки кормандони хориҷии худро аз кор озод намоянд. айни замон асос барои аз кор озод кардани зарурати мутобиқати шумораи кормандон ва маҳдудиятҳои муқаррарнамудаи қонунҳои федералӣ, фармонҳои президенти Федератсияи Русия ё қарорҳои ҳукумати Федератсияи Русия мебошад. Яъне ки дар Кодекси меҳнати Федератсияи Русия тағйирот ва иловаҳое ворид гардид, ки мисол вақте шумо ба ягон корхона шартномаи меҳнатӣ доред, яъне трудовой договор доред ва худсарона бе ана ҳамон корфармора иҷозаташ аз ҷои кори худтон ба ягон шаҳри дигар, яъне ки ба област сафар мекунед, кору фаъолият мекунед, дар ин ҳолат корфармо уҳдадор мебошад, ки шуморо бо тариқи автоматӣ бе ягон огоҳӣ аз кор озод бикунад. яъне ки трудовой договори шуморо аннулировать мешавад. Ва аннулировать шудани трудовой договор зараршам медонед, ки аннулировать кардани патент ба ҳисоб меравад. яъне ҳам аз ҷои кор мемонед, ҳам аз патент, ҳам аз трудовой договор. ин дар Кодекси меҳнати Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷиро кору фаъолиятшон кардан ворид карда шуд. Барои ҳамин ҳар як қонуни наве ки мебурояд, бо касое ки хоҳишманди худтон дар омада аму кодексора бо забони русиша худтон хондан бигиред, ки мисол ҳар рӯз як навигарӣ ҳастад дар қонунгузориҳо, дар ҳама ҳолату дар ҳама ҷо. ин буд информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо расонем. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Кадом нафаре ки мехоҳад границаи Қазоқистон бигзарад бо нархи арзон ва мошинои комфортни, номерошон мебурад, зангшон бизанед, ба даста худшон бе ягон очират шумораи граница дар муддати тез мегзаронанд. Бародзода нависонда: ҳакаи Сорбон, илтимос ҷавоб диҳед. Документон тамом шуд. То чанд вақт метавонам гаштан? Агар 20 рӯз бедокумент гардам, баъд бароям. Депорт мекарда бошанд ё не? Шумо як рӯз ҳуқуқ надоред ки беҳуҷҷат бигардед. яъне ҳамин қадар ҷавоб ба фикрам ки басанда. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, нақшаи даъват ба хизмат иҷро шуд ё ин ки не? Бале, нақша аллакай ба анҷом расидагӣ ҳастад. Як нафари дигар нависонда ки салом, ман метавонам гости баъди 3 моҳ граница гузашта бо 3 моҳи дигар регистратсия кунам. яъне шумо гости мигратсиони карта дошта бошед, аз Россия вақте ки берун мебароед, 9 моҳ ҳуқуқ надорем ба Русия ворид бошед набрада. ин тағйироту иловаҳо шудагӣ ҳастад, яъне ки дар амалу қадар ба назар намегиранд, лекин тибқи қонун амал кунем. Агар гости баромад 9 моҳ пас ҳуқуқ дорад ки ба Россия дарояд. Бобоҷонзода нависонда: салому алайкум, сози хуби акаи Сорбон, 1998 2505 2005 ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад. шумо ҳамира як бор худтон ҳисоб кунед, агар ки 27 сола бишед, аз даъват ба хизмат ана ҳамон ҳолатда озод мешавед. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, дар ҳамин савол ҷавоб медодем. метонем ба кӯдак рафтан Россия? ҳозирашда метонем, бародари азиз. Усмон нависонда: брат, ҳаблава тамом шуд ё ин ки не? нақшаи даъват ба хизмат ба анҷом расид. мо ин чиза ба фикрам ки фаҳмондем. Қаландаров нависонда: салому алайкум, ака чӣ ҳол дорӣ?
визаи ман накард ҳуйшидай метавонам рафта, яъне ки въездат ҳуйшида дар назар дошта бошӣ. Бале метавонӣ. Бародари азиз, вақте ки савол менависонед ҳамра як бор хутон бихонед, дуруст боша, баъд опубликоват бикунед, ба хотире ки дар инҷа мақсади гапи ма хушрӯ нафаҳмедам. ҷайҳунӣ нависонда: ассалому алайкум, моҳи декабр метавонанд хизмат баранд? Не, аллакай вақта айни даъваткунӣ ба хизмат нест. Як нафари дигар нависондае ки бародар ду се бор камен менависам, ответ наметирад. Ма 2 ноябр айдамадид ва паридам. Дар паспорту печати фалшивӣ буд. Ҳаму таможни хела допросум карду, дар ҳаму печатҳо ба ручка галочка монд. Ма баъди соли нав бурам Москва. Проблемам намешавад? Илтимос, ответ битед Сормонҷон. Бародари азиз, ду се бор нависондаӣ, мумкин надидем саволҳо. Мо 10 бор дар видео мегӯем ки мо ҳамаи комментарияҳоро дар як видео намехонем. Ва дар масъалаи печати фалшивӣ доштан 99% вероятностае ки бисёри нафарҳоро запрет навъез кунанд. Ва барои аз сари нав ба Россия ворид шуданат худат пеш ай рафтанат, ай ҳама ҷои боваринок мераи шуғли аҳолӣ дар онҷа даниёта як бор проверка мекунӣ, отпечатки меспорӣ, 100% ҷавобшон мегамбад. Салмон нависондай: акай рейд 3 сол шуд рафтестай. Рейдҳои бо номи нелегал дар Федератсияи Русия дар як сол 2 маротиба 3 маротиба мешавад. И дигар рейдҳое ва и тафтиши ҳуҷҷатҳое ки ҳамарӯза и чиз дигаре бародар. Як нафари дигар нависондай: сози тинҷӣ, ман амина дорум, метавонам ба дигар шаҳр меҳмонӣ биравам. Бале, барои меҳмонӣ рафтан аминарам надошта бошен, ҳамун регистратсияи коғазитон боша, агар главни беҳуҷҷат набошен, метавонед ҳамчун гости рафта. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Савол боша бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.